салом бачаҳо, бо шумо боз ман Нуриддин. хабари ҳафтаро мо имрӯз дида мебароем. Сар мекунем аз гапҳои пасту баланди ҷанговари доғистонӣ Қурбан Гаҷиев ба тарафи ҳам Анис Яқубов, ҳам Азан Гафуров ва даҷа ҳам Муин Гафуров. баъд аз он мебинем перс бо хардкор чӣ разбор доранд, барои чӣ перс аз болои хардкор ариза нависад. бачаҳо, пеш аз сар кардан аз ҳамаи шумо мехоҳам ки ба канали ман подписатсия кунед, лайк монед, ҳатман ҳар ҳафта интизор бошен. хабарҳои тозаву нав ва ҷангҳои хеле хуш дар ин канал мешавад. бачаҳо, барои ҳамин ҳатман подписатсия кунед, аз ёд набароед. бачаҳо, хай рафтем сар мекунем. хардкор бошад, организацияи хардкор пули коркардии персро намехоҳад бидиҳад ба перс. Это правда, я не получил гонорар, но Анатолий Сулянов, знаете, не имеет права, чтобы полностью сумму не отдавать и не платить, поэтому мы эти вопросы через суд решаем. Уже вопрос идет, и между я и Анатолий будет... барои чӣ? Хай ина бибинед бачаҳо. перс ки охирон ҷангашро бо Муҳаммад Калмиков гузаронд ва дар он ҷо дар якум раунд перс бисёр нарушениҳо карда бо почаку барба Калмиковро зад ва ҷанг то охир нашуд. ва барои ҳамин хардкор пули персро надода гуфт ки перс, ту охир дидаю дониста ин корро кардӣ ва намехости ҷанг кунӣ, ту фақат мехости пулро кор кунӣ, яъне сумро. ва аз як тараф хардкор рост гуфта истодаанд. онҳоро ҳам спонсор доранд. спонсоршонда маъқул нашуд ки перс то охир ҷанг накард. бачаҳо, вале аз тарафи дигар гирем, перс пеш аз ҷанг дар бисёр конференсияҳо ва дигар чизҳо барои овоздор шудани ҷанг иштирок кард ва дар контракташ ҳамаи ин чизҳо навистааст ва ӯ мехоҳад ақаллан 70% суммаашро бидиҳанд. вале калони хардкор Анатолий Сулянов намехоҳад пулро додан ва перс адвокат гирифта аз болои хардкор ариза навис. бачаҳо, гуфтани ки адвокати перс ин як бародари тоҷики мо ва дӯсти ман мебошад ва ӯ ба ман як чизро гуфт ки ҳамаш ҳоло ҳал мешавад ва 50% сумро перс мегирад. охир мефаҳмед перс дар як ҷангаш чӣ хел суммо кор мекунад ва даже 50% ки ӯ мегирад хеле пули калон бошад. бо 50% ӯ як Toyota Camry соз гирифта мешавад ва даже аз болош боз мемонад сум. фикр мекунед охир бачаҳо. рафтем хай ба ҷанговари доғистонӣ Қурбан Гаҷиев ки бо суҳбат бо Асланбек Бадаев якчанд суханҳои баланд ба тарафи якчанд ҷанговарини тоҷик зад. агар надонед бачаҳо, ман ба ёд меорам. кӯтоҳ када бачаҳо. Қурбан Гаҷиев ин як ҷанговари доғистонӣ мебошад. ӯ бояд бо Азан Гафуров дар ACA ҷанг хоҳад кард, вале Азан Гафуров маҷрӯҳ шуд, яъне травма гирифт ва ӯро ба Анис Яқубов иваз карданд. ва дар ин вақт худи Қурбан Гаҷиев травма гирифт ва Анис ба Қурбан як чи ишора карда гуфт ки ту аз ман тарсида дурӯғ гуфта истодаӣ, ягон травма надошӣ. ва бисёри бачаҳо гуфтанд ки Анис барои Қурбон хатарнок аст, чем Азан. бачаҳо, ва Қурбан Гаҷиев ба ин суханҳо ҷавоби калон дода гуфт: барои ман Анисро буридан ин хеле осонтар аст. баъд аз якум тегидани ман, яъне дигар хел гуфта гӯем, баъд аз он ки ман туро ба замин меафтонум, ту Анис дигар хел гап мезадӣ ва ором мешудӣ. ва барои ман ҷанг бо Азам интереснай. Азам ҷанговари шинохта ва зуртарин. Анис бошад оло ҷавон ва ӯ баъзе суханҳоро фикр накарда мезанад. бо суханҳоят эҳтиёт бош, Анис. ман агар хоҳам туро дар Москва ёфта мепурсам. Никому я больше хочу боя с Азамом. Почему? Потому что у Азам, он уже состоявшийся боец, у него уже имя полноценное, имя полноценное в Гран-при. Это Анис мне было бы полегче, чем с Азамом. Я Азана тоже не переоцениваю, также и Аниса тоже я не недооценивал. хай бачаҳо, ҳамин хел суханҳо зад Қурбан Гаҷиев ва дар он ҷо ба Қурбан боз як ҷанги пешинашро ки бо Муин Гафуров шуда гузашт. вақт намедонам як 5 сол пеш бошад ё 10 сол пеш бошад. Қурбан Гаҷиев дар ҳамин Россия бо ҷанговари UFC тоҷики мо Муин Гафуров ҷанг кард ва дар он ҷо Қурбан Гаҷиев мағлуб шуд. ва Қурбан Гаҷиев ин мағлубиятро чӣ хел гуфта фаҳмонд. масалан
гапашро гӯш кунед, ҳамашро мефаҳмед бачаҳо. Агар дар он вақт Қурбон Гаҷиев гуфт, дар он вақт мо ҷавон будем ва ман травма доштам, аз ин нигоҳ накарда баромадам ва дар финал аз Муин Гафуров мағлуб шудам. Агар ҳозир тайёрӣ сахт дида бароем, ҳам Муин Гафуровро, ҳам Аъзаму Анисро бо осонӣ мебурам. Ман худамро нағз медунам. Подготовкой вышел бы и Муина, и Азама. Ну, я знаю, да, я сейчас не блатую. Если полноценно я выйду на этот бой подготовленным, они 100 пудов мне стрянут. Потому что я свой уровень знаю, я знаю, на что я способен, и я, самое главное, я верю в это. Ана гапу мана гап бачаҳо. Фикр мекунед охе ин чӣ хел гапҳо? Хай ман аҷида дорам аз ҷанговари тоҷик Атфетих ячи хушрӯчая, барои ин ки ин гапҳои хеле баланд ба тарафи ҷанговари тоҷик зада шуд. Интизор мешавем бачаҳо, интизор кай Аъзам ва Анис баромада бо Қурбон ҷанг мекунад. Ва бояд гуфт ки хеле ҷанги зӯр мешавад бачаҳо. Аллакай гапукоро нофаҳмиҳо бисёр шуд ва ба ҳама интересае ки дар охир ғалаба ба даст меорад. Агар хай бачаҳо фикр кунед, дар комментарии худ нависед албатта бо Қурбон Гаҷиев ки якум барояд, Аъзам ва ё Анис. Барои ман Аъзам Гафуров ва Қурбон Гаҷиев ин як ҷанги хеле хуш барои ҳама ба фикри ман, барои ин ки хай Анис ҳоло ҷавонҳо, Анис бо ду-се ҷанг кардан шакор барои дар боло шудан, барои бо ин хел ҷанговарони шинохтаю, барои ҳамин бо ин хел ҷанговарони ки хеле бузурган, хеле чигун барбашон хеле хуб, Анис ҳоло ба фикри ман бачаҳо, ҳар хел фикр накунед, тайёр нест. Ӯ бояд бо як ду ҷанговари шинохта ҷанг кунад ва баъд аз он агар ҳама ҷангашро бурод бо Қурбон Гаҷиев ҳатман ҷанг хоҳад кард ва умедворем ки Анис ё Аъзам камарбандро чиго пояси ACA-ро мебуранд ва дар Тоҷикистон оварда ба ҳама нишон медиҳанд чӣ мешавад, хай ҳамаш ҳал мешавад бачаҳо. Бачаҳо, хабарҳои хеле зур ҳамин буд ҳамин ҳафтада. Дигар хабарҳо ҳамаш мелчанд, ҳамаш майдаанд. Хай дар вай ҳафта якчи хабарҳо бо хеле зур мешавад. Барои мен ҳатман подписация кунед то охири ҳафта, то ин ҳафта бачаҳо. Хай, апекор.